салом алейкум бародаро ва тамошобинои азиз. ман шуморо хушомадед мегӯям ба курси асосҳои барномасозӣ дар Python. ин якумин дарси мо дар бораи ин забон ҳаст. шумо дар ин курс асосан барои нафароне ҳаст ки дар соҳаи барномасозӣ ҳеҷ чиза намедонанд, яъне аз нол шурӯъ кардагӣ ҳастанд. хуб, дар ин курс шумо забони барномасозӣ Python ва малакҳои ҳалли мушкилот бо ин забонро меомӯзед. то охири ин курс шумо метавонед барномаҳои соддаро дар асоси забони Python нависед, мафҳумҳои асосии барномасозиро дарк кунед ва ҳалли мавзӯъҳои пешрафта омода бошед. хуб, дарси якуми мо дар бораи Python чист ва чаро шумо бояд онро омӯзед бахшида шудагӣ ҳаст. хуб, дар ин дарс мо шинос мешавем бо забони барномасозии Python ва маъруфияти он, насб кардани барномаҳои зарурӣ барои сохтани аввалин барномаи аввалини шумо дар асоси забони Python, яъне Hello World. хуб, мегзарем ба маъруфияти забон. муқаддима ба Python яке аз забонҳои барномасозӣ мебошад ки бо соддагӣ ва омӯзиши соддаи худ беҳад маъруфият дорад. хуб, дар ин ҷо ман якчанд сабабҳоеро овардаам ки шумо бояд ҳатман забони барномасозии Python-ро омӯзед. чаро дигар забонҳо не, Java не, JavaScript не, PHP не, дигар забонҳо не, маҳз забони Python. хуб, якум сабабаш ин аст ки омӯзиши осон. Python дорои синтаксиси содда ва осон мебошад ки барномасозони навомӯз метавонанд ба соддагӣ онро омӯзанд. Python ба мисли дигар забонҳо нест. нигоҳ кунед, мисол забони Java-ро гирем, агар дар онҷа бисёртар код нависан дар кор барои як натиҷаи хурда намоиш додан. Нисбат ба анакнун Python нисбат ба Java, JavaScript ё Kotlin дилхоҳ забони дигар беҳад содда мебошад ва кодҳое ки мо бояд нависем ва беҳад кам ҳастанд. бисёр знакҳо, аломатҳо партофтагӣ ҳастанд ки ин дар натиҷа кори барномасоз хеле осон мекунад ва барои омӯзиш низ осон мебошад. хуб, дуюм ин ки забони Python забони умумӣ мебошад. Python забоне мебошад ки шумо онро дар бисёр соҳаҳои барномасозӣ метавонед истифода баред. мисол барои таҳияи вебсайтҳо, барномаҳо барои компютер, барномаҳои мобилӣ ва ҳатто бозиҳо, барои дилхоҳ. шумо агар Python-ро махсус веб барномасоз омӯхтанӣ бошед, беҳтарин роҳ. инчунин шумо метавонед JavaScript-ро низ барои веб барномасоз истифода баред. лекин бо омӯхтани JavaScript шумо ба ғайр аз веб барномасоз дигар ягон кор карда наметавонед. мисол агар хоҳед ки барномаҳо барои телефонҳо созед, JavaScript қатъӣ намешавад. барномаҳо барои компютер созед, JavaScript қатъӣ намешавад. ягон бозие созед ки дар дигар дастгоҳҳо низ кор кунад ба ғайр аз браузер, JavaScript қатъӣ намешавад. анакнун ҳама муҷозотҳо дастурни ҳастанд, яъне дар асоси забони Python. яъне агар шумо Python-а омӯзед, метавонед вебсайтҳо созед, барномаҳо барои телефонҳо созед, барномаҳо барои компютер созед, дилхоҳ бозиҳоро созед барои дилхоҳ дастгоҳ. яъне забони Python забони умумӣ мебошад. бисёр возможност метиҳад барои барномасоз. сеюм ин ки маъруфият дар байни барномасозон. бисёре аз барномасозон маҳз ин забонро медонанд ва омодаанд ба шумо кӯмак кунанд. яъне шумо дар ҳалли мушкилоти худ танқисӣ намекашед. ҳангоми ба ягон мушкилӣ дучор шудан ва роҳи ҳалли онро наёфтан, шумо метавонед ба дилхоҳ барномасоз муроҷиат кунед ва аз вай кӯмак ё ки ёрдам пурсед. чорум ин ки шумораи зиёди китобхонаҳо. анакнун китобхона гуфта Python дорои китобхонаҳои васеъ мебошад ки сохтани намудҳои гуногуни барномаҳоро осон мекунад. хуб, мумкин дар аввал калимаи китобхона барои шумо нофаҳмо бошад. ман ин аз забони англисӣ перевод кардагӣ ҳастам. хуб, ба забони англисӣ library, русӣ библиотека мешавад. дар ҳақиқат ба забони тоҷикӣ переводаш кунем, агар китобхона мешавад. хуб, китобхона ба ҳамон маъное дар забони Python ё дар дилхоҳ забони барномасозӣ истифода мешавад ки дар китобхона мо ягон маълумот аллакай ҳаст вуҷуд дорад. мо меравем аз китобхона маълумота гирифта бо ёрии ҳамон маълумот бо компютер гуфтугӯ мекунем ё ин ки дилхоҳ амалро иҷро мекунем. ҳамон китобхонаи Python ака ҳар як забони барномасозӣ ба худ як китобхона дорад.
китобхонаи Python беҳад калон мебошад ва хуб насб Python ба компютер. пеш аз оғози барноманависӣ дар Python шумо бояд онро дар компютери худ насб кунед. хуб инро чӣ тавр насб кардан мумкин аст? барои хотири насб кардани Python дар компютер мо браузер, дилхоҳ браузере ки дар компютери шумо ҳаст. хуб пас аз ин менависем дар поискови строка download Python. хуб download Python менависем ва сайти якум ки сайти .org сайти шахс расмии худи Python ворид мешавем. дар инҷа версияи охиронаш 3.12 ҳаст. дар ҳақиқат 3.13 буромади, лекин дар ҳоли коркард ҳаст. хуб версияи қаблиш низ ҳастанд дар инҷа. шумо метавонед последни версияша скачат кунед. мана download Python пахш мекунем. хуб ҷои загрузкаро интихоб мекунем ва сохранита пахш мекунем. ман аллакай скачат кардам, пахш намекунам. баъд аз загрузка шудан 25 мегабайт аст. баъд аз загрузка шудан ворид мешавем ба ҷое ки файла сохранид кардагӣ будем. хуб дар компютери ман пайваст шуда сохранид шудааст дар папкаи programs. хуб мана ин файле ки дар браузер скачат кардагӣ будем 25.2 мегабайт аст. ҳамин файла мекушоед. хуб баъди кушодан нигоҳ кунед, ман аллакай установка кардагӣ ҳастам. мани хел меню кушода шуд. дар компютери шумо бошад тамоман дигар хел меню аст. танҳо шумо установка дале гуфта меравед. ҳангоми ягон мушкилӣ шудан ё кор накардан нависед, ман ҳатман ҷавоб мегардонам. баъди установка шудани ин хуб баъди установка шудан шумо дилхоҳ редактора кушоданатон дар кор аст ки хуб нигоҳ кунед. мо аллакай установка кардем ва бояд аввалин барномаро созем. барои аввалин барномаро сохтан барои мо дилхоҳ редактор дар кор мешавад. редактор набошад обичный блокнот мешавад. шумо метавонед Notepad++, Visual Studio Code, Sublime дилхоҳ редакторе бошад мешавад. ман дани время дорам Visual Studio Code мекушам. хуб шуморам Visual Studio Code мекушед. дар инҷа нигоҳ кунед, як файл месозед. мана ҳатман файла сохранид кардан дар кор аст. файл сохранид Ctrl+S. хуб нигоҳ кунед, ман сохранид мекунам дар папкаи Python. хуб lessons инҷанда менависам lesson 1 яъне дарси 1. шумо бояд ҳатман типи файла интихоб кунед. типи файла бо ду роҳ интихоб карда мешавад. дар инҷа нуқта py мемонед ё ин ки нуқта py намонда дар менюи афтанда Python меёвед. ҷанда ҳаст Python. мана Python интихоб карда пахш мекунед ва сохранита пахш мекунед. мана сохранид шуд. хуб дар инҷа менависед print ва hello world. hello world менависем. тамом. анакнун ҳамин матни навиштагиро мо бояд дар экран чоп кунем, яъне натиҷаша бинем ки ҳамин дар ҳақиқат кор кардшуда ҳаст ё ки не. барои хотири натиҷаи ина дидан мо ворид мешавем ба папкае ки файла сохтагӣ ҳастем. ина ин папка ҳаст. хуб дар нигоҳ кунед, ман ин боло қисми адреси худи папкаро мефаҳмам. ҳаминҷа агар як бор курсора монед удалид мекунед ҳамаи навистагиҳоша ва kmd менависед. командная строка мегӯнира. ҳангоми ентера пахш кардан командная строка ба ҳамин адрес кушода мешавад. нигоҳ кунед диски d my course Python lesson ва дарси 1 дар дохили ин ҳаст. анакнун дар инҷа менависем Python. хуб Python ва номи худи файла менависем. нигоҳ кунед, номи файли мо ҳаст lesson. ҳозир ҳамина listen ма камтар хато нависам номаша. listen 1.py энтера пахш мекунем. нигоҳ кунед, дар ҳақиқат тексте ки мо нависта будем чоп шуд. мана анакнун барои хотире ки текста изменид кунем инҷа ворид мешавем ва мисол метавонем як адади дигар ҳамин хел строка нависем.
пас аз сохранид карда боз як бор дига ҳамин фармоне ки мо пештар иҷро кардем, яъне python lesson 1.ru.py нависем, ҳамин як бор дига нависем, агар пайдо мешад дута hello world. Ин буд яке аз роҳҳое ки мо бо воситаи файли бо воситаи забони python яъне чоп кардем дар command не строка, лекин ин охирон роҳаш нест, боз дигар роҳҳо ҳастанд. нигоҳ кунед, мисол ман яке аз роҳҳои дигараша мегирам бо воситаи худи Visual Studio Code. агар Visual Studio Code дар компютер установка мекунед, баъди установка кардан ҳатман расширении Python установка карданатон дар кор. барои хотире ки расширении Python установка кардан, мисол манақи подсказкаҳо нигоҳ кунед, print менависем, худаш подсказка мебурад. агар расширение установка накунед, ҳамин подсказкаҳо намебуроянд. мана барои хотири ин расширение установка кардан ман инҷа медурем, нигоҳ кунед, расширения пахш мекунем ва дар инҷа менависем Python менависем. хуб, мебурад озӣ. шуд интернети ман сус кор карда бошад. мана Python буромад, нигоҳ кунед, ҳамин ман аллакай установка кардаги ҳастам. инҷа установи дорад, установка мекунед, аллакай 102 миллион одамеро установка кардаги аст. беҳад расширении хуб аст. ина установка мекунед, баъди ина установка кардан ҳаст run code гуфтаги чӣ. ман ина аллакай установка кардаги ҳастам. мана менависед run code. мана буромад code run. инам ҳатман установка мекунед. ман установка кардагиша дорам аллакай дар компиляторам, дар эмулятор. хуб, баъди ина установка кардан дар инҷа ба таври автоматӣ як кнопка пайдо мешавад. мана кнопкаи run code. ҳамина нигоҳ кунед, агар запустид файл Python кунем, ба таври автоматӣ мебурад дар терминал. ҳозир 1 дақиқа загрузка шудааст. мана дута hello world навис, лекин ин просто так намебурорад. агар бой ҳаст як расширени дига ки мо бояд вая установка кунем, яъне put файле ки ман дар аввал гуфтам ки аз хотир набуроред, ҷое ки установка карда будем, мисол ман инҷора Python, инаи адрес аз хотир набуроред гуфтам, барои ҳаминҷа дар кор мешавад. барои хотири установка кардан ин ҳатман хуб Ctrl P ра пахш мекунед, инҷа мебурояд. нигоҳ кунед, поискови файл инҷа менависед. ҳозир 1 дақиқа Ctrl Shift P ра пахш мекардем. инҷа нигоҳ кунед, подсказкаи ман якумшам Python вибор интерпретатор нависагиай. дар Visual Studio Code шумо ки якум бор установка мекунед, ҳамин чи нест. барои хотири ин буромадан менависед инҷа select интерпретатор мебурояд. интерпретатор ин мена Python мебурояд. ҳамина интихоб мекунед ва дар инҷа адресча менависед. мумкин дар компютер шуморо ба таври автоматӣ мана ин адрес бошад. агар адрес набошад, ворид мешавед ба папка, ин адреса копировать мекунед. копировать. хуб, дар инҷа вставид мекунед ва ҳатман Python.exe ра менависед. нигоҳ кунед, бозам як таъдида слеш мемонед. Python .exe. тамом, энтера пахш мекунед. уже кофсода нигоҳ кунед, find browser уфтода, ё ин ки ҳамин пахш мекунед, кушода мешавад. ин хел баъди кушода шудан ворид мешавад ба папка, ҷое ки худи Python ҳаст. дар компютери ман ҳаст, дар дохили Python ва худи Python эхира вибр мекунед, select интерпретатора пахш мекунед. тамом, дига ягон кор надорад. пас аз ин хуб, мана хуб, нигоҳ кунед, баъди интерпретатора установка кардан ҳатман ман видеошам роӣ мекунам. вақте ки шумо якум бор интерпретатора установка мекунед, ба таври автоматӣ дар выходные данни мебурояд. ман ҳамина дар терминал пайваст кардаги ҳастам. барои хотири дар терминал пайваст кардан ва барои чӣ пайваст карданш ман ҳозир мефаҳмонам. нигоҳ кунед, настройки ворид мешавем, параметр, инҷанда расширени дорад. дар расширени ҳатман код рана меёбем. ҳозир мана run code configuration.
ба таври автоматӣ ин нигоҳ кунед чӣ хел аст. Run in terminal инҷа галочка нест. Агар ҳамин галочкаро гирем ва инҷаро запустид кунем, нигоҳ кунед. Hello World дар ҳақиқат чоп мешавад, лекин дар выходные данные, дар ин выходные данные ягон чӣ навиштам наметавонем мо. Нигоҳ кунед. Агар курсорро монем ва ягон чӣ нависем намешавад. Лекин дар дарсҳои оянда, дар дарси 4, 5, 6 мо бояд дар ҳамин ҷа ягон чиро нависем ва дар натиҷаи навистагии мо забони Python ягон чиро пешниҳод кунад барои мо. Мисол барои ҷамъ кардани ду адад, агар мо хоҳем ки ду ададро ҷамъ кунем, якташ 10, якташ 15, дар ин ҷа кода менависем ки ҷавоби ду адада барои мо чоп кун. Дар компилятор аллакай Python моро мепурсад ки адади якума ворид кун. Мо дар ин ҷа адади якума ворид карда наметавонем. барои хотири дар ин ҷа нависта тонистан мо ҳамин кода чоп карданамон дар кор дар терминал чӯба ки дар терминал аллакай мешавад навистан. Барои хотири переименоват кардан дар терминал медарем як бор я параметраш. хуб ҳамин run кода галочка мемонем run in terminal, яъне кушода шав бо терминал. Мана закрит мекунем, ягон чиз сахтнет кардан дар кор нест. Пас аз ин запустид мекунем. Мана запуск файл Python. Мана чихелек дистодед буромад дар инҷа ва мо метавонем дилхоҳ адада ворид кунем дар терминал. Ҳангоми ягон чиз пурсидан забон метавонем ворид кунем. хуб, якумин барномаро запустид кардем. аввалин барномаро сохтем. дар ҳақиқат тексти Hello World бо ду роҳ мо чоп кардем. агар ягон саволҳо бошад нисбати дарс, шумо метавонед бо телефон ё ки бо почта электрон ё дар Instagram муроҷиат кунед. ҳатман ман ҳозир сайтама барои шумо роҳӣ мекунем. дар сайт бо ҳамаш бисёртар фаҳмондагӣ аст. ин буд дарси якуми мо дар забони асоси забони Python. ман умедворам ки дар ин дарс шумо ягон чи муфид ба худатон гирифтагӣ ҳастед. худо хоҳад дар дарсҳои оянда бо ҳаракат мекунем ҳамин чиро бештар ва бештар. аллакай дар дарсҳои оянда мо мегзарем тағйирёбандаҳо. тағйирёбанда чист, барои чӣ хизмат мерасонад. дар давоми як моҳ, яъне 12 дарс шумо ба пуррагӣ забони Python аз худ мекунед. аллакай баъди 12 дарс шумо метавонед дилхоҳ барномаҳои соддатарин, не ки барномаҳои слишком круто наметавонед сохтанед, барномаҳои соддаро сохта метавонед. то охири дарс худо хоҳад ҳаракат мекунем. ягон кейс сохта даст шумо тем. агар кейс гуфта чиро мефаҳмонад, ягон барномаи соддарам бошад, ягон барнома дар даст шумо бошад то охири курса. хайр, то дарсҳои оянда ягон савол шуд нависед, ҷавоб метиҳам.